Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. шаби гузашта бинобар бориши шадиди барф ва тармафароии зиёд ҳаракати тамоми намуди нақлиёт аз тариқи роҳи Душанбе-Чанок боздошт шуд. давоми рӯз тармаҳое ки дар роҳи мазкур фаромада буданд бартараф карда шуданд. воқеан ин ҳолат метавонад боз такрор ёбад. аз ин хотир масъулони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар мақомоти дахлдор ҳаракати тариқи роҳҳои кӯҳӣ аз эҳтиёт кор гирифтани ронандагону мусофиронро ба нафъи кор арзёбӣ мекунанд. мутахассисони агентии обу ҳавошиносӣ бошад дар поёни ҳафта тағйирёбии ҳаворо пешгӯӣ мекунанд. ҷузъиёти бештар дар матлаби хабарнигорони мо. давоми чанд рӯз боз дар ҷумҳурӣ ҳаво тағйир ёфт ва ҳарорати он поин омад. дар баъзе минтақаҳо барфи шиддатнок ва дар баъзе навоҳии кишвар танҳо борону шамолу сардии ҳаво ба қайд гирифта шуд. коршиносон чунин вазъро давоми чанд рӯзи дигар пешгӯӣ мекунанд ва безарурат сафар намуданро ба баъзе минтақаҳои дурдаст маслиҳат намедиҳанд. طبق اطلاع агентии обуҳавосанҷии кишвар, бинобар сабаби софшавии ҳаво, рӯзҳои 20 ва 21 январ дар бештари минтақаҳои ҷумҳурӣ ҳаво шабона аз 1 то 6 дараҷа ва дар баъзе ноҳияҳо то 8-13 дараҷа хунукӣ дар назар аст. вазъи ҳавои шаҳри Душанберо низ манбаъ ноустувору тағйирёбанда арзёбӣ намуда, давоми чанд рӯзи дигар ҳаво номусоид боқӣ мемонад. бино ба иттилои обуҳавошиносон, рӯзҳои 22-23 январ дар шаҳри Душанбе низ боридани барф пешгӯӣ мешавад. агентии обуҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи тамошобинон мерасонад, ки рӯзҳои 20 ва 21 дар қисми зиёди ҷумҳурӣ ҳаво тағйирёбанда асосан бебориш пешгӯӣ карда мешавад, вале дар натиҷаи ҳаракат кардани мавҷи навбатӣ боз 22 ва 23 дар қисми зиёди ҷумҳурӣ ҳаво ноустувор гардида боридани боришот дар водиҳо борон барф, дар қисматҳои кӯҳӣ асосан барф пешгӯӣ карда мешавад. дар ин давра рӯзи 22 ва 23 дар қисми зиёди водиҳо ҳарорати ҳаво паст гардида аз 2 то 7 дараҷаро ташкил хоҳад дод рӯзона, вале шабона бошад эҳтимолияти то 3 дараҷа хунук шудани ҳаво дар ин рӯзҳо аз эҳтимол дур нест, вале рӯзҳои 20 ва 21 бошад дар қисми зиёди водиҳои ҷумҳурӣ дар натиҷаи қисман соф будани ҳаво ҳарорати ҳаво рӯзона то 11-12 дараҷа дар водиҳои вилояти Суғд то бемарказ ва вилояти Хатлон пешгӯӣ карда мешавад. шабона бошад дар қисми зиёди водиҳо аз 1 то 6 дараҷа ҳаво сард аст ва инчунин дар қисматҳои кӯҳӣ дар натиҷаи қатъ гардидани боришот ва соф гардидани ҳаво ҳарорати ҳаво шабона эҳтимолияти аз 8 то 13 дараҷа хунукӣ дорад, вале рӯзҳои 22-23 боз дар натиҷаи абрно гаштани ҳаво ва бурдани барф дар ин минтақаҳо ҳарорати ҳаво аз 3 то 8 дараҷа сард хоҳад монд. инчунин дар балангоҳҳо дар натиҷаи соф гардидани ҳаво рӯзҳои 20 ва 21 ҳарорати ҳаво то 30-35 дараҷа дар баъзе минтақаҳо 23-28 дараҷа хунук ва рӯзона низ дар ин минтақаҳо аз 8 то 13 дараҷа ҳаво сард аст. дар шаҳрдушанбе рӯзи 20 ва 21 асосан ҳаво бебориш аст ва ҳарорати ҳаво рӯзона дар шаҳрдушанбе эҳтимолияти то 10-11 дараҷа гармӣ дорад. шабона бошад аз 0 то 2 дараҷа гарм ва баъдан рӯзҳои 22-23 дар натиҷаи дохил шудани ҳавои сард эҳтимолияти дар шаҳрдушанбе ҳарорати ҳаво аз 3 то 5 дараҷа гармӣ, бинобар ин барфитар аз эҳтимол дур нест. рӯзи 22 ва рӯзи 23 боз рӯзона боришот дар шаҳрдушанбе қатъ мегардад. рӯзи 24 ва 25 боз дар қисми зиёди ҷумҳурӣ ҳаво тағйирёбанда, вале асосан бебориш аст. инчунин дар натиҷаи бурдани боришот дар рақбаҳо ва шоҳроҳҳои кӯҳӣ, яхбандӣ, туманфароӣ ва хатари тармафароӣ ҳанӯзам то рӯзҳои 22-23 аз эҳтимол дур нест. агарчи дар ин муддат дар водиҳо ҳаво бебориш буд, аммо дар кӯҳҳо ва минтақаҳои баландкӯҳии мамлакат боришот қатъ нагардид. шоми гузашта бинобар бориши шадиди барф ва тармафароӣ ҳаракати тамоми намуди нақлиёт аз тариқи роҳи Душанбе-Чанок боздошта шуд. масъулини нигаҳдории роҳ мегӯянд, ки давоми ин рӯз тавонистанд ҳаракати нақлиётро аз ҷониби Хуҷанд ба Душанбе таъмин созанд ва барои аз ин тараф ҳаракат кардан низ корҳо идома доранд. бино ба иттилои агентии обуҳавошиносӣ, давоми рӯзҳои 20-21 январ боришоти барф қатъ мегардад, аммо рӯзи 22 барфбории бошиддат пешгӯӣ мешавад. яъне омода будан ба тағйирёбии ҳар лаҳзаи най боду ҳаво ба манфиати кор хоҳад буд. вобаста ба боришоти барфи зиёд ва фаромадани тарма дар як қатор мавзеъҳои кӯҳистонии кишвар, аз он ҷумла шоҳроҳи Душанбе-Чанак аз километрҳои 62 то 74
як қатор фаромадани тармаҳо мушоҳида гардиданд ки дар натиҷа роҳи ҳаракати нақлиёт дар шоҳрои душанбе чанок қатъ гардид ва аз ҷониби кумитаи ҳолатҳои фавқулода мудофиаи гражданӣ дар ин мавзеъ ду дидбонгоҳи наҷотдиҳӣ ташкил карда шудааст. наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода мудофиаи гражданӣ дар якҷоягӣ бо намояндагони вазорати нақлиёт, вазорати корҳои дохилӣ ва ширкати АРС корҳои вобаста ба таъмини бехатарии ҳаракати нақлиёт, таъмини бехатарии мусофирон ва рафъи оқибатҳои офати табиӣ чораандешӣ карда истоданд ва айни замон шоҳроҳ дар ин мавзеъ муваққатан роҳ маҳкам гардидааст. корҳои бартарафсозии фаромадани тармаҳо рафта истоданд. طبق пешгӯии мутахассисон вазъи номусоидии ҳаво то 23 январ идома мекунад. эҳтимоли ба амал омадани яхбандӣ дар роҳҳои автомобилгар низ вуҷуд дорад. аз ин рӯ сафари безарурат тариқи ағбаҳо ба сокинону меҳмонон тавсия дода намешавад. бо вуҷуди нисбатан кам будани бориши барф дар водиҳои кишвар, зимистони воқеӣ дар кӯҳистони мамлакат ҳукмфармоӣ дорад. раванди мазкур хос ба мавсими зимистон мебошад. дар ноҳияи Тоҷикобод ки давоми рӯзҳои охир бориши бо суръати барф ба қайд гирифта шуд, дар ин шабу рӯзҳо нисбат ба кормандони дигар сохторҳо ташвишу тараддуди муассисаҳои нигаҳдории роҳҳои мошингард хеле зиёд аст. кормандони хадамоти роҳдорӣ сай меварзанд ки дар ин давра рафту омад комилан таъмин бошад. дар рӯзҳои вазъи номусоидии обу ҳаво кормандони муассисаи нигаҳдории роҳҳои ноҳияи Тоҷикобод баҳри тоза намудани роҳҳои марказӣ ки дар рӯзҳои боридани барф ба вуқӯъ омадан тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ менамоянд. дар имсоки фасли сармо ҳукмфармост дар роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Тоҷикобод бар асари бориши барф монеаҳо ба вуҷуд меоянд. ин шаб рӯз кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои ноҳияи Тоҷикобод дар қисматҳои хавфнокиро баҳри бартараф намудани монеаҳо заҳмат мекашанд. мо кормандони роҳ тавонистем ки соати 4 саҳар ҳама коргаронро ба қидаҳои хавфнок сафарбар намуда роҳро аз маводи зидди лағжиш коркард намуда тавонистем ки ҳаракати ҳама гуна нақлиётро таъмин намоем. муассисаи мазкур масъулияти нигаҳдорӣ ва таъмину рафту омади мунтазами воситаҳои нақлиётро дар ҳудуди ноҳия ба зимма дорад. дар ҳисоби муассиса 6 адад техника мавҷуд буда барои нигоҳубини роҳҳо дар масофаи 25 километр роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта ва 90-3 километр роҳҳои автомобилгарди маҳаллӣ сафарбар карда шудааст. техникаҳои муассиса бошанд дар ҳолати корӣ қарор доранд ва коргарон ба либоси гарм ва хӯроки гарм таъмин карда шудаанд ки навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карда шудааст. техникаҳои муассиса ба фасли сармо омода буда барои бартараф намудани монеаҳо дар қисматҳои хавфноки роҳ ба андозаи 390 метр куб маводи зидди лағжиш захира карда шудааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон гирифтани вояи сеюми ваксинаи зидди COVID-19 оғоз гардида аллакай ба намояндагони қишрҳои алоҳидаи ҷамъият реваксинатсия гузаронида шуда истодааст. дар давраҳои минбаъда омӯзгорон, хизматчиёни давлатӣ ва табақаҳои осебпазири аҳолӣ бояд вояи сеюмро бигиранд. лозим ба зикри хос аст ки айни замон ба далели пайдоиши штамми нави омикрон нафароне ки ба ҷумҳурӣ ворид мешаванд барои пешгирӣ аз панҷшавии коронавирус аз ташхиси иловагӣ мегузаранд. зимнан дар муассисаҳои тандурустии пойтахт баракаи эмгузаронӣ тибқи нақша ҷараён дорад. гузориш дар ин бора. бо пайдо шудани штаммҳои нави коронавирус дар ҷаҳон мутахассисони соҳа зарур шумурданд ки сокинон аз марҳилаи сеюми воягирӣ гузаранд, зеро барои сеюм бор гирифтани ваксина метавонистааст то ҷои аҳолиро хусусан аз гирифторӣ ба нави омикрон ҳифз кунад. вобаста ба ин дар Тоҷикистон марҳилаи сеюми ваксинагирӣ оғоз ёфтаву дар навбати аввал кормандони соҳаи тиб ки ҳамарӯза бо беморон сарукор доранд вояи зидди вирусиро гирифта истоданд. танҳо дар маркази саломатӣ рақами 13 шаҳри Душанбе аллакай беш аз 70% кормандон бо ваксинаи сеюм таъмин гаштаву ин маърака дар марказ ба қарибӣ анҷом хоҳад ёфт. айни замон дар тамоми ҷаҳон бемории COVID-19 штамми нав бо номи омикрон ба қайд гирифта шуда истодааст. аз ин лиҳоз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вазораи тандурустӣ ва ҳифзи ижтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон лозим донист ки даври сеюми ваксина бар зидди бемории ковид гузаронида шавад. имрӯз дар маркази саломатии шаҳри рақами 13 тамоми кормандон ки 6 моҳ пеш мо даври дуюми ваксина бар зидди бемории ковидро гирифта буданд, айни замон реваксинация яъне даври сеюмро
гирифта истоданд ва мақсад аз гирифтани ин реваксинация ин мебошад ки чӣ хеле ки дар дастурамалҳои штамми нави омикрон қайд карда шудааст ягона роҳи пешгирии ҳамин беморӣ ин реваксинация мешавад яъне гирифтани даври сеюми ваксина. Аз ин лиҳоз мо кормандони соҳаи тандурустӣ лозим донистем ки пеш аз ҳама тамоми кормандони соҳаи тандурустӣ ба ҳамин ваксина фаро гирифта шаванд ва баъдан тамоми корхонаи ташкилотҳо ва шаҳрвандони синни аз 18 сола боло ба ҳамин ваксина фаро гирифта мешаванд. аз реваксинатсия асосан нафароне гузаронида мешаванд ки вояи дуюми ваксина зидди вирусиро 6 моҳ пеш қабул карда буданд. ба гуфти табибон гирифтани ваксинаи сеюм масъулияти зидди вирусиро қавитар карда барои мубориза бо навъҳои нави коронавирус бештар омода менамояд. аз ин рӯ дар тамоми марказҳои саломатии шаҳри душанбе айни замон ваксинагирии табибон дар ҳолати анҷомёбӣ қарор дорад ва барои корбарӣ бо аҳолӣ кормандони бахши тандурустӣ омодагӣ мебинанд. тамоми табибону кормандони соҳа ки вазъи саломатиашон ҷавобгӯ аст ваксина гирифтаанд. 25 декабр мо вояи сеюми ваксинатсияи COVID-19 бустурниро сар кардем. 70% коргарони мо аллакай ин вояи сеюмро гирифтанд. боқимонда бо сабабҳое ки масалан беморӣ дорану аз сабаби бемориашон намегиранд ҳарорати баланд ва вазъи саломатишон беҳтар шавад, албатта ки ин мондагӣ вояиро ҳамаро фаро мегирем. гузаронидани марҳилаи сеюми ваксинакунӣ дар тамоми давлатҳои ҷаҳон ҷараён дорад ва дар кишвари мо низ бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми ваксинаҳои эътирофшуда дастраси аҳолӣ аст. барои гирифтани вояи сеюм дар марказҳои саломатӣ имконоти зарурӣ фароҳам буда ба иттилои масъулин ҳамчунин гурӯҳҳои сайёр низ ташкил хоҳад шуд то хоҳишмандон имконияти дастрасӣ ба ваксинаро дошта бошанд. чуноне ки таҷриба нишон дод иштироки фаъолонаи аҳолӣ дар маъракаи ваксинагузаронӣ тавонист дар марҳилаҳои аввали пайдоиш шиддати ин бемориро дар ҷумҳурӣ коҳиш додаву марҳила ба марҳила гирифториро ба сифр баробар созад. табибон бар он боваранд ки сокинон дар давраи сеюм низ бо ҳисси баланди масъулият иштирок хоҳанд кард, зеро аллакай медонанд ки ваксина василаи асосии эм будан аз коронавирус ва штаммҳои нави он маҳсуб меёбад. соли 2021 барои кормандони соҳаи тандурустии вилояти суғд соли пурфайз унвуд мешавад, зеро дар қиёс ба солҳои гузашта корҳои ободониву созандагӣ ва воридоти дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ дар ин давра бештар гардида марҳила ба марҳила ҷудосозии ҳаҷми маблағҳо низ дар ин соҳаи бениҳоят муҳим рӯ ба афзоиш ниҳодааст. ҳамин аст ки кормандони соҳаи тандурустӣ дар баробари дигар бахшҳои хуҷагии халқи кишвар дар вилояти суғд ба дастовардҳои ин бахш баҳои баланд медиҳанд. ба шарофати соҳиби истиқлолии кишвар имрӯз дар ҳамаи самту соҳаҳо лоиҳаҳои хурду бузург дастгирӣ ва роҳандозӣ гардида аз ҷониби давлату ҳукумат барои рушди соҳаи тандурустӣ ва таъмини солимии ҷомеа тадбирҳои назаррас рӯи даст гирифта мешавад. моҳи ноябри соли гузашта дар маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳои вилояти суғд бо ташаббуси табибони ҷавон маркази дилшиносӣ ташхис ва табобати рентгении эндоваскулярӣ ташкил ва ба фаъолият шурӯъ намуд. таи 2 моҳи охир бошад ба ин марказ зиёда аз 70 нафар беморон муроҷиат карда тавассути таҷҳизоти муосири тиббӣ ба ташхис ва табобати амиқу саривақтӣ фаро гирифта шуданд. бо мақсади самгузор будан дар таъмини солими ҷомеа маркази дилшиносӣ ташхис ва табобати рентген эндоваскулярӣ аз 25 ноябри соли 2021 ба фаъолияти шурӯъ карда дар самти бемориҳои ишемии дил, сактаи дил, вайроншавии кори дил, пароксизми суправентикулярӣ, аломаи ВПВ, гузоштани электрокардиостимулятори доимӣ дукамерагӣ, гузарондани ташхиси электрофизиологии дил ва аблясияи радиочастотӣ, нуқсони модарзод дил, ташхис ва рӯз кардани бо окклюдерҳо нуқсони таврии байни дахлизӣ ва медучаҳои дил, эмболизатсияи омоси бачадон, сактаи майни сар, аневризмаи майни сар ва дигар бемориҳои вобаста бо рагҳои хунгард корбарӣ мекунем. дар гузашта беморони дилу рагҳоро зарурат пеш меомад ки бо харҷи вақт ва маблағи зиёд ба маркази ҷумҳурӣ ва кишварҳои ҳамсоя аз ҷумла Ӯзбекистон ва Федератсияи Русия муроҷиат кунанд. ҳоло дар ин маркази ташхисию табобатӣ табибони ҷавон кору фаъолият дошта дар натиҷаи ҳамкорӣ бо мутахассисони ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон ва Қазоқистон ташхиси электрофизиологии дил ва амбулясияи радиочастотии дил ҳамчунин амалиёти эмболизатсияи малформатсияи рагҳои майнаи сар гузаронида шудааст. аз рӯзи фаъолияти ин марказ тақрибан
76 нафар беморон аз ин ташхис ба табобати рентгеноваскулярӣ гузаштанд. аз инҳо тақрибан 22 нафарашон амалиёти стентгузорӣ ба шароити коронарӣ гузошта шуд. аз ин беморон 22 нафарашон 4 нафарашон бо сактии шадид муроҷиат карда буданд. аввали 6 соати аввал ташхиси ангиография гузаронда амалиёти стентгузорӣ гузаронда шуд. ба 6 нафари дигар беморон бо вайроншавии кори дил бо ҳамроҳи мутахассисони ҷумҳурии Ӯзбекистон ташхиси электрфизиологии дил ва аблясияи радиочастотӣ гузаронда шуд. таи солҳои охир бо ташаббуси маъмурияти марказии саратоншиносии вилояти Суғд дастрасӣ ба таҷҳизоти муосири тиббӣ хуб ба роҳ монда шуда, роҳҳои амиқу саривақтӣ муайян ва ба табобат фаро гирифтани бемориҳои саратон беҳтар гардидааст. имрӯз беморони шаҳру навоҳии вилояти Суғд аз ин хизматрасониҳо бархурдор гардида тавассути роҳу усулҳои нави ташхису табобат саломатии худро беҳтар мекунанд. се ҳуҷраи эндоскопӣ пурра аз таъмири куллӣ гузаронда шуд ва ду таҷҳизоти эндоскопӣ харидорӣ карда шуд. солҳои пештар дар мо ин таҷҳизотҳои замонавӣ набуд ва пас аз харидорӣ намудан хеле мушкилии беморон оиди дарёфт кардани бемории саратон дар марказ осон гардида шуд. бо воситаи ҳамин видеогастроскоп мо метавонем пурра ташхиси бемории саратон узвҳои сурхрӯда, меъда ва рӯйдаи дӯзда ангушта ташхис гузошта метавонем. ва на танҳо балки дар мо фиброколоноскоп харидорӣ кардем ки бо таҷҳизоти фиброколоноскоп мо метавонем бемориҳои рӯйдаи ғафсро пурра аз ташхис гузорем. тадбирҳои муҳими тиббӣ аз қабили муҷаҳҳазгардонӣ, ворид кардани таҷҳизоти муосир, роҳандозии усулҳои нави ташхису табобат ва таъмиру навсозӣ дар маркази саратоншиносии вилояти Суғд бо кӯмаку мусоидати вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд рӯи кор омадааст. дар шаҳру ноҳияҳои кишвар бо мақсади амалӣ гардонидани ҳадафи чоруми стратегии саноати кунунӣ бо суръат ва эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат, бунёду ба истифода супоридани коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ба нақша гирифта шудааст. дар ноҳияи ба номи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ давоми 3 соли охир 21 корхонаи саноатӣ бунёд гардида, мақомот мақсад доранд дар 5 соли оянда 34 корхонаи дигарро мавриди истифода қарор диҳанд. ҳамкоронамон Ширинҷон Сафарзода ва Сайфиддин Исмоилов мавзӯъро пайгирӣ карданд. ноҳияи ҳамадонӣ ҳамчун ноҳияи аграрӣ шинохта шуда дар ин ноҳия маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол ва ба бозору марказҳои савдо бароварда мешуд. дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумат ва дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои коркарди ниҳоии ашёи хом ва истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ бунёду ба истифода супоридани корхонаҳои саноатӣ шурӯъ гардид. айни замон дар ин ноҳия даҳо корхонаҳои саноатӣ ба истеҳсоли маҳсулот машғул буда, дар онҳо садҳо нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин шудаанд. вобаста ба талаботи маҳсулоти сохтмонӣ дар як муддати кӯтоҳ дар ҷомаатҳои деҳот корхонаҳои коркарди сангу шағал мавриди истифода қарор гирифтанд ки маҳсулоти ин корхонаҳоро ширкатҳои сохтмонии дигар шаҳру ноҳияҳо дастрас менамоянд. ҳамзамон сифати маҳсулот беҳтар ва нархи он нисбат ба чанд соли пешин арзонтар гардидааст. дастгириҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моро водор сохтааст ки мо як қатор корхонаҳои саноатиро ба кор даровардем. айни замон дар корхонаи мо 3 намуди маҳсулоти сохтмонӣ истеҳсол карда шудааст: хумус, шебена ва зубок. инчунин мо тасмим гирифтем ки бо фаъолиятмон нақстар кунем. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия барои қонеъ гардондани эҳтиёҷоти сокинон бештар соҳибкоронро ҷалб карда коргоҳу корхонаҳоеро бунёд намуданд ки маҳсулоташон дар ноҳия ва берун аз он талабот дорад. бунёди корхонаи ордбарорӣ дар ҷамоати деҳоти Дашти Гулҳо мушкилоти кишоварзонро осон гардонид. дар ин корхона дар як шабонарӯз беш аз 8 тонна орд истеҳсол карда мешавад.
дар ҷамоати деҳоти 20 солагӣ истиқлолият бошад корхонаи истеҳсоли халтаҳои як каратаи полиэтиленӣ ба кор дароварда шуд. корхонаи мазкур бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз гардонида шуда маҳсулоташ дар бозори дохилӣ талаботи зиёд дорад. инчунин фаъол гардидани корхонаи мазкур воридоти чунин маҳсулотро аз хориҷи кишвар коҳиш дод. мо дар ҳамин корхона дар як шабонарӯз аз 800 то 2000 дона халтаи гуногун мебарорем. мо халтаҳои полиэтиленӣ вобаста ба талабот мебарорем аз 10 килоа то 90 килоа. дар корхона 26 нафар кор мекунад. мо оянда кӯшиш мекунем ки корхона ҳаҷмашро калон кунем. ба фаъолият шурӯъ намудани корхонаҳои коркарди намак дар истеҳсоли намаки хушсифати ошӣ ва муҳайё намудани ҷойҳои нави корӣ мусоидат намуд. дар маҷмӯъ бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи ҳамадонӣ коргоҳу корхонаҳои саноатӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. бахшида ба ҷашни 30 солагии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ 21 корхонаҳои хурду калони саноатӣ ба истифода дода шуд ки дар ин зиёда аз 159 ҷойи кори доимӣ ва муваққатӣ ташкил карда шуд. дар паёми имсола муҳтарам ҷаноби Олии Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон намуданд ва дар ин замина мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ тасмим гирифтааст дар якҷоягӣ бо ҷамоатҳои шаҳраки деҳоти ноҳия якчанд корхонаи хурду бузурги саноатиро ба истифода диҳанд, истеҳсоли маҳсулоти саноатиро ба маротиб зиёд гардонанд ва ногуфта намонад ки дар паёми имсола ҷаноби олӣ қайд карданд ки на кам аз 500 000 ҷойи корӣ ташкил карда шавад ва ин иқдомро мо дар назар гирифтем ки ҳам корхонаи хурду саноатӣ ташкил кунем ва ҳам ҷойи кории доимиро тақвият диҳем. айни замон дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ барои бунёду ба истифода супоридани коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ нақша чорабинӣ таҳия гардида мувофиқи нақшаи дурнамо то соли 2026 34 корхонаи саноатӣ сохта хоҳад шуд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Ҳамадонӣ барои барномаи Навид. дар шаҳри Исфараи вилояти Суғд ки қисмати аслии заминҳои корами он тавассути пойгоҳҳои ирригатсионӣ обёрӣ карда мешаванд, ин шабу рӯзҳо корҳои тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо бо суръату сифати баланд идома дорад. дар мавсими ҷорӣ кормандони идораи беҳдошти замин ва обёрӣ тасмим доранд ки қисмати зиёди иншооти обрасониро ба мавсим омода созанд. ҷомеаи меҳнатии идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳри Исфара ки фаъолияти асосии он ба таъминоти соҳаи кишоварзӣ ва дигар соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт бо об нигаронида шудааст, ки тавонист дар самти обшоргардонии майдони 18 000 гектар заминҳои зироаткориву боғотро бо оби захиравӣ таъмин кардаанд, ҳамчунон 4 000 гектар заминҳои шӯр шуста шудаанд. кишоварзони Исфара боварӣ доранд ки имсол аз меҳнати худ қаноатманд хоҳанд шуд. кормандони идораи мазкур тавассути каналу заҳбурҳо ва 11 адад пойгоҳҳои обкашӣ ба истифодабарандагони об 110 миллион метри мукааб об расонданд. якум ин масъалае ки имрӯз мубрими рӯз аст барои шаҳри деҳоти Исфара, ин захира кардани об барои аввали баҳор. ҳамин мақсад ки мо обое ки дар канали Чилгазия ҳаст, заминҳои ҷамоатҳои деҳоти Кулкан, Навгилем ва Чилгазиба яхобмунӣ гузаронда истода. Аввали баҳор ба дар вақти танқисии об ҳамин захираҳои оби мо барои мо кӯмак мерасонанд. мо аз ҳисоби яхобмонӣ, аз ҳисоби шуршукунии заминҳо то моҳои май намнокиш ки баланд мешад, ҳамин миқдор оба гӯё ки сарфа мекунем. алон ҷомеаи меҳнатӣ дар доираи маъракаи омодагӣ ба мавсими нави обрасонӣ саъю кӯшиш дорад ки заҳбуру каналҳоро тоза намоянд. ҳозир мо дар шохканали ноҳияи Исфара ҳузур дорем. то ин вақт мо аз ин канал барои обёрии ҷамоатҳо барои яххобу шӯршӯӣ об дода будем. барои ҳамин ҳозир дар вақташ ҳаракат карда истодем ки ҳамин шохканала дар вақт дар муддати кӯтоҳ тоза карда ба ҷамоатҳои Шаҳрак, Навгилем, Чилгазӣ, Кулкан
برای آبمانی باغاتچه‌های پالیزی آب را در وقتش رساندن حرکت کرده شدیم. اینچنین پایگاه آبکشی را از تعمیر خوشصفت برآورند. نعیم جان یونسوف، صابر ایوبوف از شهر اصفهان برای برنامه اطلاعاتی نوید. ҷавонон нерӯи созанда ва бунёдкори ҷомеа ба ҳисоб мераванд. Аз ин рӯ давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин нерӯи бузурги ҷомеа такя намуда пайваста барои илмомӯзӣ ва соҳибкасб намудани онҳо ғамхорӣ зоҳир менамояд. Яке аз чунин дастгириҳо ин ҳавасманд гардонидани ҷавонони фаъол тариқи стипендияҳои президентию роҳбарони шаҳру навоҳӣ мебошад. гузориши ҳамкорони мо аз рафти қадрдонии хонандагону донишҷӯёни Аълохон дар шаҳри Бохтар омода гаштааст. дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар вохӯрии роҳбарият бо гирандагони стипендияи раиси шаҳр баргузор гардид, ки дар он ҷавонони фаъоли коллеҷҳои касбиву литсейҳо ва толибилмони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ширкат варзиданд. чорабиниро муовини раиси шаҳр Наргиз Қурбонзода ибтидо бахшида аз дастоварду муваффақиятҳои хонандагону донишҷӯён ёдовар гашт ва изҳор доштанд, ки ҷавонони соҳибистеъдод ва меҳанпараст дар ҳудуди шаҳр зиёд аст. инро ширкати фаъолона варзидани эшон дар тамоми чорабиниҳои фарҳангиву сиёсӣ ва сазовори ҷойҳои намоён гаштан дар озмунҳои сатҳи вилоятиву ҷумҳуриявӣ онҳо бозгум менамояд. таъсис додани стипендияи раиси шаҳр низ пеш аз ҳама баҳри қадрдонии ин қабил ҷавонони Аълохон ва боз ҳам ҳавасманд гардонидани хонандагону донишҷӯёни фаъол ба илму дониш ва бо ин васила номи муассисаи худу шаҳрро баланд бардоштан аст. тавре Рухшона Шерализода мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Бохтар изҳор дошт, ҷавобан ба дастгириву ғамхориҳои роҳбарияти олии кишвар ҷавонони шаҳр дар иҷрои иқдомҳои созандагиву чорабиниҳои гуногуни ҷамъиятӣ нақши пешоҳангӣ дошта дар рушду нумӯи ҷомеа саҳми арзандаи худро мегузоранд. боиси ифтихормандӣ ва сарфарозии ҷавонони шаҳри Бохтар аст, ки дар заминаи баландбардоштани стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз стипендияи раиси шаҳри Бохтар низ баланд бардошта шуд. порсол гирандаи стипендияи раиси шаҳри Бохтар 35 нафар буд ва имсол бошад дар соли 2022 теъдоди он ба 70 нафар расид, ки аз ин ҷавонони шаҳри Бохтар боз ҳам хушҳол гардиданд ва кӯшиш менамоянд, ки ҷавобан ба ин ҳама ғамхорӣ пайваста илму дониш аз бар намоянд ва саҳми босазои худро гузоранд. дар баробари ин мо масъулини соҳаи кор бо ҷавонон кӯшиш менамоем, ки ҷавононро дар рӯҳияи худшиносии миллӣ ва ватандӯстӣ тарбия намоем. дар ин рӯз аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар ба гирандагони стипендияи раиси шаҳр идрорпулии 4 моҳаи онҳо супурда шуд. тавре иттилоъ гирифтем ҷиҳати ҳавасмандии бештари ҷавонон соласол шумораи гирандагони стипендияи раиси шаҳр афзоиш ёфта, теъдоди бештари донишҷӯёну толибилмон аз чунин имтиёзҳо баҳравар мегарданд. имрӯз ҷавонони шаҳри Бохтар ҷавобан ба ҳамаи ғамхориҳои пешрӯи муаззами миллат дар озмунҳои гуногун ширкат меварзанд. яке аз иқдомҳои пешрӯи миллат ин зиёд намудани шумораи гирандагони стипендияи президентӣ аст, ки имрӯз гирандагони стипендияи шаҳри Бохтар назар ба соли гузашта 52 нафар зиёд гашт, ки ин худ як теъдоди бузурги ҷавонони шаҳри Бохтарро дар бар мегирад ва ин 52 нафар метавонанд дар оянда Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ муарриф кард ва миллати тоҷикро боз ҳам устувортар намоянд. мо низ ҷавонон аз ин гуна фурсатҳои олӣ истифода бурда донишу малакаи худро сайқал медиҳем ва дар оянда кӯшиш менамоям, ки номбардори ватану миллат на танҳо дар дохили кишвар, балки дар арсаи ҷаҳонӣ бошам. иштирокчии фаъоли озмуни ҷумҳуриявӣ фурӯғ субҳи домаи китоб аст ва Тоҷикистон ватани азиман мебошам. ҳамзамон гирандаи стипендияи раис шаҳр ва гирандаи стипендияи президентӣ буда пайваста кӯшиш менамоям, то ки ба ин ҳама сазовор бошам. аз номи худ ва аз номи ҷавонони кулли шаҳри Бохтар мехоҳам миннатдории самимии хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон барои ҳамаи имкониятҳое, ки барои мо фароҳам овардаанд, мехоҳам миннатдории хешро баён кунам. дар идомаи чорабинии мазкур аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ ва шӯъбаи маорифи шаҳри Бохтар ба ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва инчунин озмунҳои гуногуни шаҳриву вилоятӣ диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. ҳамзамон дар ин маросими тантанавӣ ба варзишгарони муваффақ аз ҷумла ба дастаи футболи духтаронаи шаҳри Бохтар дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футбол миёни бонувон ғолибият ба даст оварда буданд, аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар тӯҳфаҳои пулӣ тақдим карда шуд.
соҳаи маориф чун бахшҳои дигари хоҷагии халқ дар замони истиқлолияти кишвар зери таваҷҷӯҳ ва дастгирии ҳамаҷонибаи роҳбарияти олии сиёсии мамлакат рӯ ба инкишоф ниҳода дар роҳи таълиму тарбия ва ба воя расонидани наслҳои оянда қадамҳои устувор гузошта мешавад. қабул ва амалӣ намудани як қатор барномаҳои давлатӣ аз ҷумла барномаи компютеркунонии муассисаҳои таълимӣ ба рушди соҳаи маориф мусоидат кард. мавзӯъро ҳамкорони мо соҳибнур абдурасулов ва хуршед ҳалимов аз шаҳри турсунзода пайгирӣ карданд. дар раванди сиёсати давлат соҳаи маориф чун омили муҳими пешрафтаи ҷомеа арзёбӣ шуда баланд бардоштани маърифати аҳолӣ ва беҳтар намудани сатҳи иҷтимоии кормандони соҳаро давра ба давра таъмин менамояд. таҳти ғамхории роҳбарияти олии кишвар имрӯз марҳилаи якум ва дуюми барномаи компютеркунонии муассисаҳои таълимии мамлакат ба анҷом расида, марҳилаи сеюми он оғоз гардидааст. анакнун хонандагон аз синфи 5 ба омӯзиши компютер шурӯъ намуданд. дарси технологияи иттилоотӣ аз барномаҳои Word, Excel, PowerPoint ва чунин дарсҳо истифода мебарем. мисол дар синфҳое ки 1 соата додааст, 1 соаташ мисол амалӣ мешавад, 1 соаташ лексия мешавад ва мо кӯшиш мекунем ки асри 21 асри техника ва технологияи иттилоотӣ аст, ҳар як хонанда кор ва фаъолият карда тавонад. дар муассиса ҳамагӣ 29 адад компютер мавҷуд мебошад ки барномаи компютеркунонӣ қариб 100% иҷро шудааст. ҳар як 14 талаба ба 15 талаба ба як компютери тоғрӣ мебиёд. мо кӯшиш мекунем ки ҳар сол як адади 2 адади компютер харидорӣ кунем. ба андешаи омӯзгорон шавқу рағбати насли имрӯз ба фанни технологияи информатсионӣ беандоза аст ва хонандагон метавонанд озодона бо барномаҳои компютерӣ кор кунанд. бо дастгирӣ ва кӯмаки бевоситаи ассотсиатсияи волидайн ва дастгирии соҳибкорони саховатпеша дар муассиса 2 кабинети компютерӣ муҷаҳҳаз гардонда шудааст ва дар 2 кабинети компютерӣ ки 50 компютерро дар бар мегирад ба маблағи 22 ҳазор сомонӣ кабинети замонавии компютер муҷаҳҳаз гардонда шудааст. дар муассисаи номбурдашуда кабинети технологияи иттилоотӣ фаъолият дорад. дар ин кабинет мо зиёда аз 36 компютерҳои замонавӣ нафс гардидем ки хонандагон аз рӯи барномаи таълимӣ фаъолият доранд ва ман боварӣ дорам ки ҳамаи хонандагон бо компютер нағз кор карда метавонанд. аз он ҷумла мо бо шабакаи интернет низ пайваст ҳастем. барномаҳои давлатии компютеркунонии мактабҳои асосӣ ва миёна, такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ, тайёр кардани мутахассисони соҳаи омӯзгорӣ ва рушди муассисаҳои томактабӣ дар соҳаи маориф амалӣ гардида истоданд. ин бозгӯи он аст ки насли наврасу ҷавони кишвар ҳамчун ворисони арзандаи ин давлату миллат бо аз худ намудани илмҳои муосир дар ободию пешрафти ҷомеаи соҳиби истиқлол саҳми арзанда мегузоранд. гузориши соҳибнур абдурасулов, хуршед алимов аз шаҳри турсунзода барои барномаи иттилооти навид. дар партави дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ҳифзи мероси фарҳангӣ дар маркази вилояти Суғ таҷдиду барқарорсозии қалъаи Хуҷанд ҷараён дорад. корҳои таҷдиду навсозӣ бо назардошти пешниҳодоти олимону таърихшиносон сурат гирифта дар ҳудуди қалъа бо риояи санъати меъмории миллӣ чойхона ва маҳаллаву хонаҳои қадимӣ сохта шуда истодааст. бояд гуфт ки қалъаи мазкур дар тӯли садсолаҳо ҳамчун рамзи мардонагиву диловарӣ ва хиштаншиносиву ватандӯстии тоҷикон ном бароварда, ҳифзу барқарорсозии ин ёдгори таърихӣ барои муаррифии таъриху фарҳанг ва маданияти миллати тоҷик амри зарурӣ мебошад. аз набарқароркунии қалъа дар муассисаи давлатии маҷмӯаи фарҳангию таърихии қалъаи Хуҷанд бо маром идома дорад. ҳамарӯза дар бунёди 12 биною иншоотҳои ин маҷмӯаи ҷашнӣ садҳо нафар сохтмончиён саҳми худро гузошта баҳри бо сифати аъло анҷом додани корҳои сохтмонӣ кӯшиш ба харҷ медиҳанд. ба гуфти сармуҳандиси лоиҳа Мансурхон Эшонов, алҳол 70% корҳои сохтмонӣ дар бинои маъмурӣ ки дар даромадгоҳи қалъа қомат афрохтааст ба сомон расонида шуда насби кошину
полакҳои ороишӣ ва рангубори ҳуҷраҳои корӣ рафта истодааст. бинои маъмурӣ аз 2 ошёна иборат буда намои берунии он бо истифода аз хиштҳои махсус ки аз шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон оварда шудааст наққошӣ карда хоҳанд шуд. зиёда аз 2000 метри квадрати ҷойгир шудаги ин бино чхеле ки дида истодед 50% сохтмони асосӣ ба итмом расонида истода шудаги дар ин ҷо зиёда аз 3 пудратчи кор карда истодаям зери таххонава корҳои омодагӣ барои ороиш тартиб дода шудааст. намуди зоҳирии умуман бино таҳсиҳ гардида ҳоло ороишгаро куловгаро сафолаҳои тартиб дода истодаанд. дар қисмати марказии муассисаи давлатии маҷмӯи фарҳангию таърихии қалъаи хуҷанд сохтмони бо ҳашамати осорхонаи таърихӣ рафта истодааст ки сақфи онро 3 манораи бузург ва 4 гунбазмҳои хурд ором медиҳанд. баландии манораи асосии осорхона 16 метр ва паҳнояш 15,6 метр буда баландии 2 манораҳои дигар 14 метриро ташкил медиҳанд. осорхона аз таххона ва 5 толори бузург иборат буда девораҳои он бо санъати тасвирии асили тоҷик оро дода мешаванд. 7 манора ҷойгир шудааст, 3 то калон ва 4 майда. ҳоло мана 3 то калонаш пурра васл гардида дар манораи калон корҳои сохтмонии металлоконструксия идома дорад. ҳозир дар асоси тасдиқ кардаи нақшаҳо дар бинои осорхона 5 ҳуҷраҳои асосӣ ҷойгир карда шуда истодааст ва ҳолоям олимо дар бораи ҷойгир кардани он ва кор карда истодиам тасдиқаш рӯзҳои наздик тасдиқ мешавад ва онро муҷаззат мегардонад. ба ҷуз аз бинои маъмуриву осорхона дар 10 иншоотҳои дигаре ки дар ҳудуди ин маҷмӯа бунёд мешаванд корҳои сохтмонӣ рафта истодааст ва бобати ҳар яки онҳо дар нашрҳои минбаъда маълумоти бештар хоҳем дод. бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид. ҳамин ҷо барномамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигари телевизиони Сафина идома доранд. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.